Азиз, ассалому алайкум. 21 май соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар агромагазини Агродеҳқон рақами 1, воҳиди фурӯши зарфи химикатҳо мо омадем. Мо имрӯз харбуза коридем, тарбуз коридем дар Қабодиён ва омадем, ки ҳамон болои қисм аз болои замин коркард кунем, ки тухмии тарбузу харбузаро кирм нахӯрад, решашон нахӯрад. Ва мо тавсия додан маҳлул Мессенджер, доруи Мессенджер. Мана, кирморо бинед, ҳамин кирмҳоро мекуштааст, болои замин, таги замин дамаша мекуштааст. Аз Мессенджер ба мо пешниҳод карданд, ки як пачкаи ин барои 50 литр об будааст. Як панҷо, як пачкаи ин 100 грамм мебошад, барои 5 литр об, яъне ки 50 граммаш дар 25 литр об. Аз болои ин илова мекунем 20 грамм Энжио дар болои ҳамин, дар 10 литр об, дар 10 литр об 20 грамм Энжио илова мекунем ва аз ин бошад, дар 10 литр об барои 50 бошад, агар худатон ҳисоб кунед, на чоряк ҳамин ҳисоб, 25 грамм бакунам илова мекунед барои 10 литр об. Мана, ҳар дуамиро илова мекунеду дар як зарф омехта карда, 10 литр карда мезанед. 20 литр кунед агар, меъёрашро зиёд мекунед. Ҳамдиёрон азиз, ин буд як наворе аз агромагазини Агродеҳқони 1, воқеи шаҳри Душанбе, бозори Корвон, наздикии Ҳафтахтар. Ҳафтахтараш чи, ресторан аст? Ҳафтахтар дар куҷоаст? Маркази савдои Ҳафтахтар будааст инҷо ва наздики ҳамҷо. Рақами телефонаш 93 4 0 550 ва 0 07 811 83 83. Хуршедро пурсед, ба шумо маслиҳатчии муфид, бисёр маслиҳатҳои хуб мекард. Ҳамдиёрон азиз, ман дар Мессенджер, Энжио, ин гербицида ман гуфтам ба шумо. Дар паноҳи Худо бошад.